вақте инсон баъди афтидан бархезад, ин маънои онро надорад ки ӯ пурқувват аст. ин маънои онро дорад ки ӯ хислати бархестан баъди афтиданро омӯхтааст. афтидӣ бояд бархезӣ, вагарна маҳв мешавӣ. фирдавси хурсанд бо суханони Майк Тайсони нобиға барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро оғоз мекунад. рафтем. Джефферсон Фарфан, футболбози перугии дастаи Локомотив, майдонҳои сабзи Русияро тарк кард. Фарфан аз соли 2017 дар дастаи Локомотиви Москва бозӣ мекард ва мавсими 2017-2018 бо ин дастаи москвагӣ чемпиони премияраи Русия шуда буд. гуфта мешавад ки бинобар сабаби ба охир расидани шартномаи Фарфан, дастаи Локомотив дигар бо ӯ шартнома набастааст. аз ин рӯ дирӯз саҳифаи расмии дастаи Локомотив дар Инстаграм суханони хайрбодиро нисбати ӯ навиштааст. Джефф, ташаккур барои бозиҳои беҳтарин ва эҳсосоти ногуфтанӣ ки ту дар муддати 4 мавсим барои мо ҳадя кардаӣ. ба ту барор мехоҳем, шоҳи Перу. чунин сатрҳо дар саҳифаи Инстаграми Локомотив навишта шуда буд. одам ки пир шуд нолозим мешавад. Фарфан ҳоло 35 сола аст ва дар муддати 4 мавсими фаъолият 69 бозӣ гузаронида 25 гол задааст. пас аз оне ки Джефферсон Фарфан аз Локомотив ҷавоб дода шуд, Сиёмин ҳам бо истифода аз фурсати дурусти интиқомгирӣ аз Локо ба Фарфан чунин гуфт: хафа нашав, барояшон ҳатто хвича ҳам зарур нашуд. бо чунин суханҳо Палич боз ҳам зарбае ба самти роҳбарони Локо равон кард. дар идомаи суханҳое дар сафҳаи Инстаграм нашр кардааш, Юрий Павловичи 73 сола бо хитоб ба Фарфан илова мекунад ки корномаи варзишиятро идома деҳ, барои мухлисон шодӣ биёр, чаро ки ту шерозаи чемпионати мо будӣ. ва дар анҷом Сиёмин як расмеро ҳам бо Фарфан вориди саҳифа намудааст. дар мавриди хвича бошад метавон илова намуд ки ин нафари ҷавони гурҷӣ дар сафи Локо дар мавсими 2019-2020 баромад намуда, баъдан ба сафи Рубин пайваст шуд. ман замон хвича Кварацхелияе ки бо гуфти Локо нодаркор буд, бо натиҷагирӣ аз мавсими 2019-2020 беҳтарин бозингари ҷавони чемпионати Русия эътироф гардид. хулосаи гап ҳамин ки чӣ тавре аз фактҳои Сиёмин бармеояд, раҳбарияти Локо на ҳамавақт рафтори дуруст мекунад, вале чӣ тавре русҳо мегӯянд командир всегда прав ва ин ҷо дигар ҳеҷ кор ҳам аз дасти Фарфан намеояд. ин расонаҳои иттилоотӣ моро назди шумо дурӯғгӯ баровардан ку мо то дирӯз мегуфтем ки трансфери Ҷейдон Санчо аз Боруссия ба Манчестер Юнайтед дар арафаи амалишавӣ аст. хулас дирӯз директори генералии дастаи Боруссия Ханс Йоахим Вацке изҳорот додааст ки то ҳол миёни дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Боруссия Дортмунд дар мавриди гузариши Санчо ягон робита набуд ва нест. Ҷейдон Санчо ҳоло ба тамринҳои дастаҷамона бармегардад ва то оғози бозиҳо бо мо хоҳад буд. то ҳол дар мавриди трансфери Санчо Манчестер чӣ ки ҳатто ягон дастаи дигар бо мо дар робита набуданд. ин овозҳо дар ҳоле пайдо шуд ки мо нархи Ҷейдон Санчоро дар бозори трансферӣ муайян кардем. ин ҷо ягон нофаҳмӣ миёни мо ва Санчо вуҷуд надорад. вақте мо нархи ӯро муайян кардем, ӯ аз ин тасмим хабар дошт ва бовар намекунам ки малол шуда бошад. ӯ дар баробари футболбоз буданаш дипломати хуб низ ҳаст, гуфтааст директори генералии дастаи Боруссия Ханс Йоахим Вацке. фоҷиа дар мусобиқаи велосипедронии бо ном марҳилаи Полша. барои диданаш бояд ё маст бошӣ ё девона. ҳамин тавр даври аввали мусобиқаи мазкур фоҷиабор хотима ёфт. ду велосипедрони ҳолландӣ Дилан Груневеген ва Фабио Якобсен ҳангоми наздик шудан ба нуқтаи поёнӣ ё худ финиш ба якдигар бархӯрданд ва ҳамин тавр садамаи онҳо боис гашт то дигарон низ азият кашанд. дар навор дида мешавад ки ин садама хусусияти барқаскорӣ дорад. велосипедрон ба хотири оне ки аз рақиб ва дар ин баробар ҳамватанаш пештар ба мара расад, ба самти ҳаракати ӯ халал ворид сохт ва ҳамин тавр ӯро аз роҳ берун баровард. дар натиҷаи садама ҳамчунин чанд велосипедрони дигар ба якдигар бархӯрданд ва ба замин афтоданд. гуфта мешавад ки суръати ҳаракати онҳо беш аз 80 км/соатро дар бар мегирифт. аз ин рӯ Якобсен ки озордидаи асосӣ ба ҳисоб меравад, ҳоло дар ҳолати вазнин қарор дорад ва то ҳол аз кома берун наёмадааст. табибон ба ӯ тавассути ИВЛ ё худ нафаси сунъӣ медиҳанд. менеҷери дастаи озордида Патрик Лефевр дар саҳифаи твиттери худ навиштааст ки ин бачаро бояд ба зиндон равон кард. барои ин намуди одамон дар велоспорт бояд ҷой набошад. Груневеген як ҷинояткори ҳасуд аст. ин андешаи менеҷери ҷабрдида аст, аммо онҳо нисбати гунаҳгор ҷазои дигарро раво диданд. ӯро фақат аз бозӣ барои чанд муддате маҳрум сохтанд.
як духтараки скейтбордбоз аз Украина машҳуртарин усул ё худ трюк бо номи кикфлипро иҷро кард ва он навор дар инстаграми легендаи скейтборд Тони Хоук пайдо шуд. ин духтарак скейтбордбоз аз Украина бо исми Светлана Юрченко мебошад ки ҳангоми иҷрои ин трюк аз хурсандӣ фарёд мезад ва ҳамин эҳсосоти Светлана ба Тони Хоук писанд омадааст ки дар инстаграми худ ин наворро расонаӣ кард ва суханҳои зиёд навишт. ӯ қайд кардааст ки шумо бар ин духтаракони зебо ва пуристеъдод ҳастед ки ин нави варзишро мо ба сатҳи олимпӣ мерасонем, гуфтааст Тони Хоук. баъди чанде Светлана ин наворро дар инстаграми Тони Хоук дид, ба он лайк гузошт. ба фикрам ин духтарак худро дар инстаграми Тони Хоук дида миёни шиносош раҳгардиёш тамоман дигар шудагист. ба ҳамин тамом то барномаи дигар хайр.